салом алейкум ба ҳама дӯсто бародаро, хуш омадед ба канали Аъзам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Аъзам Тавоев. Видеоҳои ки буда дӯстон топ 5 ҷиноие ки дар камера афтодан ба касе ки ин видео интереса марҳамат тамошо мекунем ва ба касе ҳатман подписация карда зангочаро пахш мекунем. Мо бошад видеоҳои ки бузаро сар мекунем. Тайёрем? Рафтем. чӣ хеле ки мо медонем дӯстон, призракҳо дар назари мо ба мисли ҳар чиз тофтанашон мумкин аст. баъзеашон ба мисли одам, баъзеашон ба мисли дигар махлуқҳо ва ҳатто метавонанд худро ба мисли ягон намуд техника кунанд. дар шаб камерае ки дар хонаи ин мард монда буд, чизеро ба навор гирифт ки ҳам тарснок буд ва ҳам ҷолиб. чӣ хеле ки мо дист додем, адёли ин шахс худ ба худаш ба ҷунбидан медарояд ва ба тарафи боло ҳаракат мекунад. ва бинед ки аз тарафи болои он як чизи хело ҳам сафед мебарояду ва зуд ба мисли пар буғшуда меравад. ин зан дар чатрулетка бо яке аз шиносои худаш суҳбат мекард. аммо ин зан бо шахсе ки суҳбат мекард, он зан ба ин гуфт: ба қафоят нигар, дар қафои ту чизе ҳаст, аммо ин нигоҳ намекунад. ва чӣ хеле ки мо худамон дист додем, аз камера маълум аст ки дар пушти ин зан як чизи хело ҳам тарснок аст. ва ин чиз зуд пайдо мешавад ва чӣ хеле ки пайдо шуда буд, боз ҳамон хел нобуд мешавад. ин чизи хело ҳам аҷоиб аз пушти дивани ҳамин зан мебарояд ва аз камера пинҳон мешавад. ин видеоро дар Колумбия ба навор гирифтанд. як шахс тамоми шаҳрро мехост ба навор гирад, аммо бинед ки дар навори ӯ чӣ меафтад. ин шахс хело ҳам шахси босавод буд ва барои ҳамин ӯро барои таъмир кардани ягон намуд таҷҳизот мебурданд, барои камера ё ин ки дигар намуди таҷҳизотҳо. аммо дӯстон, бинед ки дар ин камера чӣ меафтад. аз тарафи чап ва рости ин шахс нигаред, дар он ҷо ду чизи хело ҳам аҷоиб аст ва намедонам ки ба чӣ монанд ҳастанд. агар ба одам гӯем, онҳо ба одам ҳам монанд нестанд. ба гуфти шумо ин чӣ аст ва ба чӣ монанд ҳастанд? шикорчиёни ҷинҳо аз Америка мехостанд ки вақти шикори худ камерашонро бо худ гиранд, аммо онҳо бо чашми худ чизеро надиданд. аммо вақте ки онҳо ин камераи худро тамошо мекунанд, мебинанд ки дар чанд ҷои кадри онҳо як зан афтодааст бо либосҳои хело ҳам қадима. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи ман ба анҷом расид. дӯстон, боварӣ дорам видеоролик ба шумо писанд омад. ба канал ҳатман подписация карда зангулачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед, чунки дар оянда шуморо видеои беҳтарин интизор аст. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.